سلام دوستان، خوش آمدید به کانال من. امروز خواستم کنم درباره таблеткае ки барои харабшавӣ дили ба худ яъне камтар маълумотиам мана ин сертификаташ яъне аз духтур гузаштагиш инҷо бошад. мана ҳамин таблеткаҳои фатсорб барои харобшавӣ, фатсорб плюс духтуро, фатсорб плюс беҳтарин. мана ҳамашанда этикеткаша дисид, ҳамин этикеткаш ҳамаш оригинал. инҷо бошад дору ҳамин таблеткаи 36 дона ҳаст. ҳамин фатсорб плюс навистагиш беҳтарин, ҳама нағзаша намеин. инҳо ҳамаш сертификаташ ки аз духтур гузаштагӣ. инҳо истеҳсоли Франсия ва яъне результаташ аз 5 кило то до 12 килоя, яъне результат медиҳад. бисёр духтуро ҳаман гирифта хӯрдан, аллакай чихе кас результат шуд, суртошна мепартон. хай дидим результаташ аст намадин Франсия. ина мо масалан бе мин сертификаташу бевеш мо ину фурӯхта наметонем, барои он ки ин хай таблетка барои харобшавӣ. мемонам хай капсулашай 36 дона. пеш аз наҳорӣ, ҳар саҳар пеш аз наҳорӣ намехӯред. инҷо ҳаст анамин треугольникаш, ина мана бинед оригинал этикеткаш аст. анамин яъне намуду сохташ, яъне таблетки харобшавӣ. бисёр охирон вақт савол мешавад дарбораи таблетка як видео кунед ва мана намин фатсорб плюс бо масалан гирем Сабринаи Назриям дарбораи анамин бисёр маълумот додагӣ. бисёр амин ваҳоям сарояндаҳоям дарбораи амин фатсорб плюс хай маълумот додагӣ. мана бинед вай кунед, интернет ме нигоҳ кунед чихел таблетка бо мана минҳо яъне барои харобшавӣ ду намудаш аст. мана бор дига яъне сертификаташ ҳамаша навистагӣ инҷо. мана одамое ки яъне хӯрда результаташа ҳамин дору фатсорб дидагӣ. рости гап духтарои худомоям расмишону пафтану неки хай макувай духтарои худомоя иҷозат неки суртошна ман яъне монам интернет ба бисёр результатҳои нағз ди духтаро. барои ҳамин касоне ки лозим бошад марҳамат, номерои ман беоли экран ба. доставка ба тамоми шаҳри Россия ҳаст, яъне тариқи почта доставка равонкарда мешавад. ҳамин буд имрӯзи видеои мо. боқӣ саломат бошед. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.